салом ба якоякатон бинандагони бинёдгиромии радио зудӣ, умедворам хуб ҳастед ва омодаи шунидани ахбори тоза. Соат ба вақти прагада ва дар Москав 12 аст ва ман Шалои Гулхоҷа дар чанд дақиқа дигар чун ҳамеша бароятон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе як узви пешин ва солманди ҳизби ҳоло дар Тоҷикистон мамнӯи назати исломиро ба 5 соли зиндон маҳкум кардааст. Дар ҳоле ки мурофиа пӯшида гузаштааст ва масъулони додгоҳ тавзеҳ намедиҳанд, пайвандонаш иддао доранд ки Донёр Набиеви 87 сола барои расонидани ёрии молӣ ба наздикони зиндонии ҳизби назати исломии Тоҷикистон гунаҳгор шуд. Саиди Исоқ Бобоев, яке аз наздикони Донёр Набиев, дирӯз ба озодӣ гуфт ҳукми ӯро 28 декабри соли гузашта паси дарҳои баста эълон карданд. Вай афзуд, Набиев дар гузашта масъули комиссияи тафтишотии ҳизби ҳоло мамнӯи назати исломӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ будааст. Маҳмади Тешаев, раиси пешини шӯъбаи ҳизби ҳоло дар кишвар мамнӯи назати исломӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ гуфт ба итлои дарёфти ӯ, Донёр Набиевро моҳи сентябри соли гузашта дар хонааш дастгир карданд. Мақомот дар бораи боздошти ӯ ва ҳукмаш расман хабар надоданд. Бобои Дона дар рӯзҳои ид барои хонаводаҳои маҳбусони ҳизб гӯшту мева ва дигар анвои хӯрданӣ мебурд. Барои ҳамин боздошт ва маҳкум шуд, иддао кард Тешаев. Ба сабаби он ки парванда махфист, маълум нест расман ӯро бар асоси кадом моддаи қонуни ҷиноӣ муттаҳам ва маҳкум карданд. Бояд гуфт, таи моҳои охир бори чандум аст ки додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ аъзои собиқ ва шахсони наздик ба ҳизби дар кишвар мамнӯи назати исломиро ба зиндон маҳкум мекунанд. Ҳамин додгоҳ чанди пеш Ҷалолиддин Маҳмудро, ки 1 сол қабл аз зиндон озод шуда буд, дубора 6.5 сол зиндонӣ кард. Дар вилояти Хатлон 400 минтақаи осебпазир дар нисбати офатҳои табииро мушаххас карданд. Дар ин бора дар ҷаласаи комиссияи вилоятӣ оид ба ҳолатҳои фавқулода зикр шудааст. Ҳамчунин гуфта шудааст ки ба хотири ҷилавгирӣ аз офатҳои табиӣ, соҳилбандии дарёҳо ва кӯч додани сокинон ба ҷойҳои бехатар идома доранд. Ба қавли муовини раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон Муҳаммаҷон Салимзод, ҳама сола дар пай офатҳои табиӣ, иншооти ёрирасон, хонаҳо ва заминҳои корам хароб мешаванд. Аз ҷумла дар соли гузашта дар ҷануби кишвар 3 ҳолати офати табиӣ сабт шуд ки хисороти он беш аз 8 миллион сомониро ташкил медиҳад. Лозим ба ёдоварист ки боронҳои шадиди моҳи майи соли гузашта дар минтақаи Хуросони вилояти Хатлон ба сокинон зиёни калони моддӣ расонида бархеро ҳатто бесарпаноҳ гузошт. Дар вилояти Суғд як мансабдор бо гумони заминфурӯшӣ боздошт шудааст. Агентии зидди коррупсияи Тоҷикистон бо нашри ин хабар аз дастгиршуда Ҳакимхон Ҳакимов ном бурдааст. Ба қавли манба, номбурда корманди корхонаи Суғд заминсоз будааст. Ӯ ба он муттаҳам мешавад ки бо маслиҳати пешакӣ бо Ҳакимҷон Раҳимов ба бовари як шаҳрванд даромада барои ҷудо кардани қитъаи замин дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд аз ӯ 206,150 сомонӣ гирифтааст. Вобаста ба ин ҳолат нисбати Ҳакимов ва Раҳимов бо моддаи қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. Бояд гуфт, заминфурӯшии мақомоти маҳаллӣ як мояи асосии шикояти мардум дар Тоҷикистон ба шумор меравад. Бисёриҳо мегӯянд, бидуни пардохти ришва гирифтани қитъаи замин тақрибан номумкин шудааст. Қаблан Достиёни кулли Тоҷикистон гуфта буд ки дар 6 моҳи аввали соли гузашта 513 парвандаи ҷиноятӣ вобаста ба замин ва заминфурӯшӣ оғоз шуда, садҳо нафар барои қонуншиканӣ ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. Сокинон дар шаҳру навоии Хатлон мегӯянд, ки дар рӯзҳои сард дар соатҳои мухталиф барқашон хомӯш мешавад. Раҷабалӣ Бояков, муҳандиси шабакаҳои барқи ҷанубӣ, дар суҳбат ба радиозудӣ гуфт, онҳо дастуре барои ҷорӣ кардани лимити барқро нагирифтанд. ӯ афзуд, ки дар шаҳру навоҳӣ истгоҳи барқӣ, техникаҳо кӯҳна шуданду хусусан дар рӯзҳои сарди зимистон садамаҳо зиёд мешаванд ва корҳои таъмирӣ сурат мегирад. Бухтар яке аз шаҳрҳои бузурги Тоҷикистон аст, ки маркази гармидиҳӣ надорад. Сокинон хонаҳояшонро танҳо бо истифодаи бухориҳои барқӣ ва онҳое ки дар хонаҳои заминӣ зиндагӣ мекунанд бо бухориҳои бобоӣ гарм мекунанд. Барои сокинони хонаҳои баландошиёна гузоштани чунин бухориҳои бобоӣ манъ будааст. Дар ҳамин ҳол мақомот ҳамоно мардумро ба сарфаи нирӯи барқ даъват мекунанд. Барои мисол, як ҳафтаи ахир дар шаҳри Бухтар чароғҳои бино ва кӯчаҳои шаҳр шабона хомӯш карда мешаванд. Яке аз масъулони ҳукумати маҳаллӣ инро маҳз ба хотири сарфакории нирӯи барқ рабт медиҳад.
рӯзи душанбе вазири корҳои хориҷии кувайт гуфт арабистони саудӣ ҳарими ҳавоӣ ва марзҳояшро барои рафтуомад бо қатар боз мекунад. дар миёнаҳои солҳои 2017 арабистони саудӣ, имороти муттаҳидаи араб, баҳрайн ва миср бо иттиҳоми пуштибонии қатар аз терроризм равобити дипломатӣ, тиҷоратӣ ва рафтуомад бо ин кишварро қатъ карданд. қатар ин айбномаро рад мекунад. 4 кишвари таҳримкунанда аз қатар иҷрои 13 шарт ва ҷумла бастани телевизиони Алҷазира, бастани пойгоҳи Туркия, қатъи равобит бо ҷунбиши Ихвон-ул-Муслимин ва поён бурдани сатҳи равобит бо Эронро талаб карданд. амрико ва кувайт талош доранд ки ин баҳсро хотима бахшанд. Ба қавли ин ду кишвар, мамолики минтақа бояд дар муқобили Эрон ки бо таҳризии ҳамлаҳо ба корхонаҳои нафти Арабистони Саудӣ дар соли 2019 муттаҳам мешавад, ба ваҳдат ниёз доранд. дар оғози соли нав нархи патент дар минтақаҳои мухталифи Русия хеле кам тағйир ёфтааст. дар Москав имсол қимати дарёфти иҷозати кор 5341 рубл, вилояти Москав 5092 рубл, Санкт-Петербург 4000 рубл, вилояти Томск 4317 рубл, вилояти Твер 5800 рубл ва вилояти Астрахан 3411 рубл таъин шудааст. доштани патент яке аз шартҳои ҳатмӣ барои қабули шаҳрвандони хориҷӣ ба кор дар ҳудуди Русия мебошад. ба гуфтаи мақомоти Русия, дар соли 2020 бар асари пандемияи COVID-19 қайди иқомати муҳоҷирон дар Русия қариб 2 баробар кам шуда теъдоди иҷозатномаҳои кору патент ба андозаи 3.1 коҳиш ёфтааст. дӯстони азиз, дирӯз теъдоди аз шумо дар бораи ҷадвали парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон пурсидед ки оё маълум шудааст ё не. то ҳамин лаҳзаҳо мақомоти тоҷик ҳеҷ ҷадвали парвозҳои ғайринақшавиро барои моҳи январ эълон накарданд. аммо ба гуфтаи мусофирун, парвозҳо дар чанд рӯзи гузашта қатъ нашудааст. ҳанӯз ҳам теъдоди ҳарчи бештари муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба ватан тавассути Қирғизистон бармегарданд. онҳо аз шаҳрҳои Русия ба оши Қирғизистон чипта харида, аз он ҷо тариқи мошин то сарҳади Тоҷикистон меоянд. ба гуфтаи муҳоҷирон, аз ин тариқ онҳо пули худро сарфа мекунанд. зеро нархи билети парвози мустақим тариқи Сомон Эйр аз 3800 рубл то 31100 рублро ташкил мекунад. билети парвоз тавассути ош бошад аз 17 то 21000 рубли русӣ будааст. ва бинандагони азиз, агар дар ин рӯзҳои наздик ё ки лаҳзаҳои наздик ҷадвали парвозҳо эълон шавад, мо ҳатман шуморо дар ҷараён хоҳем гузошт. як духтари 23 солаи тоҷик аз шаҳри Душанбе бакорати худро дар музоядаи байналмилалӣ онлайн бо нархи $10,000 ба фурӯш гузоштааст. исми духтар ҳамон тавре ки худро муаррифӣ кард ба радиоозодӣ маълум аст, вале аз бурдани номаш ба далелҳои ахлоқӣ худдорӣ меварзад. ӯ дар мукотибаи кӯтоҳ гуфт оилаашон дар вазъи душворӣ молиявӣ асту қарз доранд ва аз ин рӯ мехоҳад оилаашонро аз қарз раҳо кунад. аз миёни кишварҳои Осиёи миёна танҳо аз Тоҷикистон ва Туркманистон як нафарӣ ба чунин мазмун эълон дар ин музояда нашр карданд. шумори духтарон дар ин пойгоҳ аз Узбекистону Қирғизистон ва Қазоқистон ба маротиб бештар аст. нархи бакорат дар ин музояда вобаста ба сину сол аз 3000 то $1 миллион баҳогузорӣ шудааст. дар ҳамин ҳол ин сомонаи интернетӣ ки бунёдгузор аз ширкате дар ҷазираҳои Маршал зикр шудааст, менависад дар ин доду ситат ҳеҷ масъулият бардошт надорад. ҳам духтарони бокира ва ҳам мардони сарватманди харидор довталабона, яъне бо хоҳиши худ маълумоти хешро дар пойгоҳ ворид мекунанд ва дар сурати зарурат метавонанд онро пок намоянд. солҳои зиёди шумо бинандагони азиз дар ин чанд рӯзи охир боз ҳам дар мавриди сарнавишти масҷидҳост ки кай боз мешавад. тавре аз ин пештар ҳам гуфта будем, мақомот овозаҳо дар бораи боз шудани масҷидҳо дар Тоҷикистонро аз 10 январ беасос хонданд. ибодатгоҳҳо дар Тоҷикистон бо сабаби пандемияи COVID-19 баста шудааст ва ҳанӯз маълум нест ки кай боз мешавад. зимнан шаҳрдори Душанбе ҳафтаи гузашта дар ҳисоботи солонааш дар бораи шумораи масҷидҳо дар пойтахт гуфтааст. ба қавли шаҳрдор, феълан дар Душанбе дар маҷмӯъ 74 масҷид фаъолият дорад. аз ин шумора 19 масҷид ҷомеъ, 55 масҷиди панҷвақта мебошанд. ҳамчунин дар пойтахт 29 ташкилоти динии ғайриисломӣ амал мекунад ки ҳамаи онҳо фаъолияти худро дар феҳристи давлатии иттиҳодияҳои динии Кумитаи дин, танзими Анана ва ҷашну маросими назди ҳукумати Тоҷикистон ба қайд гирифтанд.
خب بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برای شما درباره قرب اسعار خارجی میگویم. بانک ملی نرخ $1 رو امروز 11 سومانی و 30 درهم و 1 یورو رو 13 سومانی و 90 درهم مقرر کرده است. قرب روبل روسی نسبت روز گذشته 2 سومانی و 40 درهم بلندتر رفته است. امروز 5 ینوار 1000 روبل روسی رسای 153 سومانی تعیین شده است. تشکر میگویم با یکایک شما که تا این لحظه ها ما را همراه کردید و خبرها را شنیدید. با خبرهای بیشتر از این 3 ساعت پس شما را در برنامه منتظر هستم. با ما بودن رو فراموش نکنید و روزی با قرار داشته باشید. خدا نگهدارتان.